ассалому алайкум, апаву хоҳарони азиз. Ман як зани деҳотӣ, айни ҳол дар шаҳри ғарибӣ ҳастам. Шавҳардор, соҳиби фарзанд. Фарзандакон бошанд дар Тоҷикистон, ман дар Россия. Бисёр зиқ шидам ба дастгирии як хоҳари азизам, ки ӯ барои мо беҳад қадр дорад. 13 соли интизори фарзанд. Сумайяҷон, худованд аю розӣ бошад. Бисёр миннатдорам. Ёрдам кардан ҳами каналама кушодум. Хостум ки корҳои деҳаро бисёр ба шумо нишон битам. Иншааллоҳ ба наздикӣ ба Тоҷикистон мерам. Як зани рӯзгордида, кори деҳот ба ҳамаи шумо маълуме, ки нунбандӣ, кори деҳқонӣ, кори хона. Мо хостам ҳамаи ҳамия ба шумо нишон битам. Ячиам бошад, насли наврас ай мо ибрат бигиранд. Намехоҳам ки ягон зарари мо дар ҷомеа бираса, ягон видеои зараровар бикунем. Ай ҳамаи шумо хоҳиш дорам, ки канали ма дастгирӣ кунед, обуна шавед. кӯшиш мекунам, ки навораи хубе барои шумо пешниҳод кунам. Якум навори ма ҳастай, бисёр камбудиё дорам. Мумкин ки ҳоли хеле камбудӣ шава. Ай ҳамаи шумо бахшиш мепурсам. ай ҳамаи шумо хоҳиш мекунам, ки обуна шавед, лайк монед, канали мана дастгирӣ кунед. Мо кӯшиш мекунам, ки ба шумо навораи хуба пешниҳод кунам. ба шумо истироҳати бо фароғат ба мо боша барори кор. Худованди меҳрубон дар хонадони ҳар яки шумо фақат хурсандӣ боша. Дарду ғама набинен. Фақат хурсандиҳо болои хурсандӣ бошад. дар ҳаққи ман дуогӯ боша, ки канала пеш бурда бутунам, навораи хуб кунам. Ба ҳамаи шумо пешакӣ раҳмати калон. Дар паноҳи худо бошед.